Салом бинандагони азиз, мехоҳем баҳри шумо боз як дарси электрикии дига бигзарем. Барои одамое ки волта ай ампер фарқ намекунанд, барои одамое ки фарқ мекунанд, як дарси кӯтоҳа ки бигем саволои байни электрикоу касоне ки электрик нестанд, ҳамин саволо бигем камтарак баҳс мешаванд. Хай сар мекунем. Дар инҷа дута сурати кашидагием, дута сурати бигем мисолан. Як бор нигоҳ кунену, тамошо кунену, омӯзем. Дар инҷа мо чӣ хеле ки дар инҷа кашидагием коробкаву розеткара. Вақте ки мегӯянд дар розетка волт яъне напряжение ҳастаю, ток яъне ампер нест. Дар ҳолате ки ягон нагрузка дар розетка мондагӣ набошад. Дар ин сурат чӣ хеле кашидагием мисоли нагрузка дар инҷа лампочкаро овардагием. Ин ба маъное ки мақсад чизе ки боша печкаи телевизораи отопление чизе ки мондагӣ боша ҳамун дар назар дора нагрузка дар инҷа лампочкаро мондем. Дар ҳолате ки дар розетка пайваст ҳам боша ё ки дар коробка пайваст боша ё ки дар шит пайваст боша ай автомат гирифтагӣ кадом намуди пайвасти приборе набошад, дар ҳолате ки киштагӣ чӣ хеле ҷа включатель ё кнопка ҷихидагӣ неста ё ки мақсад ягон переключатель дорад гирён набоша, чен кунем агар розеткада 220 волт ҳаста, вақти ампера чен мекунем 0 нишон медиҳад. Барои чӣ? Барои ки ток меояд дар ҳамин дуруни розетка то ҳамун дуруни включател ё то ҳамун дуруни кнопка ё переключателя мера меистад. Нолш прямой рафтагӣ. Вақте ки ток истодагиай, напряжение истодагӣ, волт истодагиай, хува 0 ампер баробари 0 мешавад. Чӣ хеле ки тофтаистоида инҷа. Вақте ки киштагӣ бошад, дар ҳолати киштагӣ чон тестра вақте мемонем 220 волта нишон метиҳад. Не ки вақте ки ампера чен кунем 0 нишон метиҳад. Барои чӣ? Барои ҳолати киштагида дар ҳамин дуруни ҳамин занҷири мо ток тов нахӯрда истад. Напряжение мера то ҳамҷора меистад. Дальше рафта наметавонад. Ё ки то ҳамин дуруни розеткаро омадагиай напряжение ҳамун волти гуфтагӣ 220 волт мон. Айҷа истодагиай дар ҳамин дуруни розетка истодагӣ ягон нагрузка ки набошад тов намехӯрад ток дар дуруни занҷир. Дар ҳамон ҳолат мо қуввае ки тов метиҳад тока дар дуруни ҳамун қувваи кории токай, қувваи ҷараёнаш мегӯянд нестай, барои ҳамин ампер 0. Дар мисоли дуюм чӣ хеле ки тофтаиста нишон метиҳад мозӣ ҳамун 220 волтаи доштагимон барои чӣ дар инҷа ампер пайдо шуд. Барое ки вақте ки нагрузкаро гирён кардем, чӣ хеле ки дар инҷа включателда нишон додагиай, ҳамун токи будагӣ ҳамун қувваи ҷараён ҳамин хел медрояд тов мехӯрад ба дуруни ҳамун нагрузкаи будагимон ва абрани. Ҳамин ҳолате ки дар ҳамин порядочни ҳамун ҳаракати бо тартибонае ки чӣ хеле қоидаи ҳамун ампер аст, ҳаракати бо тартибонаро қувваи ҷараён, ҳаракати бо тартибонаи ҳамун зарядҳои зарраҳои заряднокро ҳамун чӣ хеле ки ампер мегӯянд, ҳамун ҳолат ки дар ҳамин дурун тов бихӯрад дар ҳамун дуруни занҷири мо кор кардан гирад, ҳамун қувваро ампер дар ҳамун ҳолат ҳамин ампери гуфтагимон пайдо мешавад. Метавонем ай ҳамин тарафи себ ду тараф ҳамун занҷире ки ҳастай ай тарафи ҳамун плюсшай минусшай кадом тарафида ки бошем дар инҷа метавонем агар чен кунем мултиметр амперметр чен кунем инҷа мебирояд ҳамун ампере ки кор кардааст. Мисол дар инҷа мисоле овардаем 3.5 ампери гуфтагимон. Барои ҳамун қад то дар ҳамун бисёриҳо мегӯянд ки розетка чанд амперай намедонанд, намешавад чен карда мегӯянд. Розеткаи амперш ай вай вобастагиро ки чӣ хеле нагрузкаи чанд ампера дар вай мондагиай. Мисол чӣ нагрузкае ки боша ҳамун ватт хати киловатт хати ишора кардагиай, ҳамун киловатти гуфтагиша дар мисол ватт тақсим мекунем, чӣ хеле ватт кати ҳисоб мешавад, тақсими волти будагиш мекунем, мебирояд ҷавобаш ампер. Ҳамун чанд ампера будагӣ прибор. Дар ҳамун ҳолат метавонем бубинем ки ҳамун прибор чанд ампер кор кардааст, ҳамун линияи мода чанд қад нагрузкаи ампер шуда барои фаҳмидан. Тамом ин ҳамун қад чиза фаҳмонданӣ будем. Касоне ки намедонистанд агар чизе фаҳмида бошен лайк монед, подписатсия кунед. Боқӣ раҳмат барои тамошо кардагитон.